таъмини шароит барои зиндагии арзандаи сокинони кишвар ҳадафи асосии олии давлат ва ҳукумати мамлакат ба ҳисоб меравад. дар ин самт дар ҷумҳурии ҳамасола садҳо муассисаҳои иҷтимоӣ ва корхонаҳои саноатӣ бунёд гардида сатҳи зиндагии аҳолии мамлакат баланд бардошта мешавад. яъне барои бунёди ҷомеаи солим ва насли ояндасози кишвар тамоми шароитҳо муҳайё гардидааст. солимии кӯдак бошад пеш аз ҳама аз саломатии модар вобастагӣ дорад. гармо сарки шуд дар кӯдакон бемориҳои дарунравӣ ба авҷ мерасад. ин моҳҳои июн, июл, август дар назар мерасад. дар яки ин сабабҳои ин беморӣ риоя накардани гигиенаи шахсӣ мебошад. бо аз як сабабҳои ин вақте ки ҳарорати ҳаво баланд мешавад, дар организми кӯдакон талабот бо об бисёртар мешавад. бо сабаби ҳамин дар ин вақтҳо албатта обҳои ҷӯшомадагӣ бошад, тайёр карда кӯдакҳо додан дар кор аст. дастҳоя шуста, истеъмол мекардагӣ меваҳо бояд албатта шуста қабул кардан дар кор аст. ба дунё омадани насли солим кафили солимии ҷомеаи демокративу ҳуқуқбунёди тоҷикистон аст. мутахассисони соҳа мегӯянд ки модаронро мебояд аз ҷиҳати гигиенаи шахсӣ ва ҳам аз лиҳози ғизохӯрӣ ба тарбияи кӯдак машғул бошанд ва аз назорати духтур дур намонанд. инова ҳозир мо ба мебояд ки дарунравӣ бисёртар, бемории шадиди роху нафас, бемории шадиди меъда ва рӯда. барои пешгирии бемории ин бемории сироятиба якум нағз хӯрокворӣ хӯрдан лозим, баъд тоза озода. дуюмаш ба даст собун қатъи шуштан лозим, қоидаҳои гигиениква риоя кардан лозим. касали якум таст мекунад, дил беҳузурӣ мешавад, ё ки беморӣ ба баландшавии ҳарорати тана мешавад, дил беҳузурӣ як қайдкунии чанд бор шикам мерад. инова якум белгӣ агар бошад, духтур сироятӣ ё духтур минтақави оилавӣ муроҷиат кардан лозим. худаш ба худаш тавобат кардан мумкин лозим не. дар ҳар як кишвари рӯй ба тараққии ҳифзи солимии модар ва кӯдак аз масъалаҳои муҳим маҳсуб меёбад. бино ба гуфтаи мутахассисон дар кишвари мо низ саривақт риоя нашудани меъёри ғизодиҳӣ ба кӯдакон, маҳдуд кардани ғизои табиӣ ва истифодаи аз меъёр бештари ғизои сунъӣ бахусус шири хушк ва амсоли инҳо аз масъалаҳое мебошанд ки дар самти таъмини ҳифзи саломатии модару кӯдак монеа эҷод мекунад.